Ассалому алейкум тамошобинон ва шунавандагони азиз. Мавзӯи имрӯзаи мо зиёд кардани сперма ва барқарор кардани қувваи мард мебошад. Якчанд ғизоҳое ҳастанд, ки барои барқарор кардани қувваи мардонагӣ ва зиёд кардани сперма дар мардҳо хизмат мекунанд. Яке аз онҳо донаки каду мебошад. Хусусияти табобатӣ дошта, махсусан ба саломатии мард таъсири хуб мерасонад. Донаи каду бемории простатитро пешгирӣ карда, нишонаҳои аденомаи простатитро нест мекунад ва иллатҳои пешобдонро табобат мекунад. Дар баробари ин хусусиятҳояш, донаи каду масъулияти баданро баланд намуда, қувваи муҳофизатии ҷисмро афзун месозад. Дигараш бошад гиёҳоб ва чой аз одамгиёҳ омодашуда. Ин ҳам ба рагҳои хунгарди узвҳои ҷинсӣ таъсир мерасонад. ҳангоми халалёбӣ кори узвҳои ҷинсӣ, ки ба асари бемориҳои ҷинсӣ ва гормонҳо рух медиҳад, одамгиёҳ фоидабахш мебошад. яъне ки ана ҳамон гормонҳои ҷинсие, ки дар инсон кам мешавад, ана ҳамин одамгиёҳ таъсироти хуб мерасонад. дигараш гиёҳоби аз чойкаҳак омодашуда. ин бошад ба системаи асаб таъсир мерасонад ва қувваи марди ба камолро зиёд мегардонад. яъне мардҳое, ки аллакай синни солашон боло рафтааст, қувваи мардонагии онҳоро зиёд мекунад. ва дигараш бошад ҳолати рӯҳии онҳоро ба рағбати ҷинсӣ зиёд мекунад. яъне ки хоҳиши онҳоро ба ана ҳамин рағбати ҷинсӣ ба амал меорад. дигараш истеъмоли гарди гул, ба забони русӣ светочная пилтса мегӯянд. ин ҳам қувваи мардиро барқарор сохта, нутфаро зиёд мекунад. ва масалан онҳое, ки ин чизро истифода мебаранд, баъд аз он ки аз синни 60 мегузаранд, дар ана ҳамон вақт онҳо боқувват хоҳанд монд. дигараш масалан ҳамаи ана ҳамин меваҳое, ки дар боло қайд кардем, бар замми ин дигар махсус витаминҳо ва моддаҳое ҳастанд, ки барои масалан зиёд кардани қувваи мардонагӣ ва зиёд кардани сперма хело ҳам аҳамияти калон доранд. ҳангоми нарасидани онҳо масалан сперма кам мешавад ё қувваи мардонагӣ халал меёбад. инҳо масалан элементҳои синк мебошад. ин ба коркарди гормонҳои тестостерон таъсири мусбӣ мерасонад ва қувваи мардонагиро зиёд мекунад. ин моддаро асосан дар таркиби шоҳтути заминӣ ва қулфинай дидан мумкин аст, ки дар таркиби инҳо хело ҳам бисёр мебошанд. агар ки марди майдон шудан хоҳед, бештар малина ва қулфинай истифода баред. дигараш бошад оҳан. оҳан ҳам рағбати ҷинсиро афзун мекунад ва муносибатҳои маҳрамонаи зану мардро хубтар месозад. дигараш ин фосфор. норасоии ин минерал боиси кам шудани қувваи мардӣ мегардад. дигараш калий. дар ҷисми инсон норасоии калий эҳсос карда шавад, одам хоболуду бемадор гашта, бо мурури вақт хоҳиши машғул шудан ба ишқварзӣ тамом мешавад ё ки тамоман тарк кардан ҳам мумкин аст. яъне ки ана ҳамин агар элементи калий дар ҷисми инсон кам шавад, хоҳиши ба ишқварзӣ, майл кардани инсон ба ишқ камтар мешавад. дигараш бошад витамини Э. ҳангоми нарасидани витамин масалан инсон ба камқувватӣ дар он мушоҳида карда мешавад, сперма кам мешавад. витамини Э дар таркиби хӯрокҳо пайдо кардан душвор аст, зеро дар таркиби хӯрок миқдори ками он ба назар мерасад. аз ҳамин сабаб онро бояд витамини Эро бояд алоҳида истифода кардан мумкин аст ё ки бар ана ҳамин дохили хӯрокҳо ҳамроҳ карда истифода бурдан мумкин аст. дигараш калтсий. ин ҳам як элементи кимиёвӣ буда, барои қувваи мардро зиёд кардан, спермаро зиёд кардан иштирок менамояд. аз ин лиҳоз бештар хӯрдани ҳар гуна маҳсулотҳое, ки дар он калтсий дорад, зарур мешавад. аз ҳама муҳимаш ин сафеда мебошад, ки бе ин элемент дар ҷисми мард миқдори даркории моеъи нутфа, яъне ки сперма ҷамъ намешавад. истеъмоли ҳаррӯзаи ғизоҳои аз сафеда бой буда ба саломатии мард таъсири
خیلی خوب رسونده مرد در وجود خود قوه نیروی توده رو احساس می نماید و شوق و رغبتش به جنسی زن می افزاید. از این لحاظ همه اون محصولات ها و ویتامین های ماده های مینرالی که ما گفتیم بیشتر استفاده نمایید و قوه خود رو برقرار نمایید. و کانال ما ابونه شوید و ویدیو لایک مونید و دوستانتون روانه سازید و کامنتار نویسید. همیشه سلامت و بردوام باشید.